نوبت اشتراکچی رو پیشواز میگیریم. ассалому алайкум. Ман Хоҷаева Динора 18 сола ҳастам. Ман имрӯз аз шоҳномаи Абулқосими Фирдавсӣ порчае аз нақши Фаронак модари Фаридуншоҳро пешкаши шумо менамоям. эй номҷӯй, бигӯям туро ҳарчӣ гуфтӣ бигӯй. ту бишнос каз марзи эронзамин яке мард буд номи ӯ Отибин. зи тухми каён буду бедор буд, хирадманду гурду беозор буд. зи таҳмураси гурд будаш нажот, падар бар ҳаме дошт ёд. падар буд туро маро нек шӯй, набуд рӯз равшан маро ҷуз бадӯй. чунон буд ки заҳоки ҷодупараст, аз эрон ба ҷони ту ёзид даст. аз ӯ ман ниҳонат ҳаме доштам, чӣ моя ба бадрӯз бугзоштам. саранҷом рафтам сӯи бешае, ки касро набуд ҳеҷ андешае. яке гов дидам чӯ хӯрам баҳор, сару пои ӯ пурзирангу нигор. ба ду додамат рӯзгори дароз, ҳаме парваридат ба барбар ба ноз. биёмад бикушт он гаронмояро, чунон безабон меҳрубон дояро. ваз айвони мо то ба хуршед хок, бароварду кард аз баландӣ мағок. ташаккур Динора, бисёр хуб. сатҳи забондониятон чӣ гуна аст? кадом забонҳоям медонед шумо? забони тоҷикиро медонам, забони русиро дар сатҳи миёна, забони англисиро намедонам. шумо аллакай соҳиби ихтисос 18 сола ҳастед? нав ба коллеҷи тиббӣ дохил шудед? аз синфи 9 баромада дар коллеҷи тиббӣ дуюм курс таҳсил мекунед? бисёр хуб, муваффақ бошед. раҳмат. ташаккур барои иштирок. روی صحنه اشتراکچی نوبتی رو میخونیم. مرحمت. дуруд ба аҳли фарҳанг. ман Кодирова Жасмина 20 сола ҳастам. яке аз ғолибони озмуни чакомаи гесу. таҳсили тибро тамом кардам. 4 сол дар соҳаи косметология хонда дорои истеъдодҳои гуногун мебошам. яке аз онҳо суханварист. зан на танҳо зебоӣ, балки шараф аст. ӯ рамзи сабру меҳру латофат аст. дар ҳар қадамаш иззат пинҳон аст. зан ифтихори ҳар як миллат аст. истеъдоди дигари ман сохтани манораҳои зебо аз мева ва омода намудани тамоми таомҳои миллӣ мебошад, ки мехоҳам порчаеро аз наворам ба шумо пешкаш намоям.
رسمینا تشکر. ما هنرهای شما را دیدیم. خب شما کدام زبان‌ها رو می‌دانید؟ забони английский, руси. آزاد؟ مرحمت خودتون رو معرفی کنید با هر دو زبان. Let me tell me about myself. My name is Jasmine. I'm 20 years old. Currently, I'm working as a flight attendant. I really love my country and I want to represent it with pride. Where do you work as a flight attendant? You work here in Soboner? In some area, How long have you been working there? 1 year. For a year. 1 year. For a year. Okay, 1 year, right? 1 year. Okay, that's good. Thank you. تشکر برای اشتراک. Меня зовут Жасмин. Я училась на косметолога и поступаю уже на второе образование. В этом году мне 20, живу в Душанбе и выиграла конкурс Чакомай Гесу. Teşekkür. Salamat başı. Спасибо. مرحبا اشتراکچی نوبتی. ассалому алайкум. Ман Ясавулзода Мальвина, донишҷӯи бахши дуюми коллеҷи тиббии ҷумҳуриявӣ. ихтисосам момадоя мебошад. яке аз истеъдодҳои ман сурудхонӣ мебошад ва ҳоло мехоҳам ки таъби якояки шуморо бо суруди худ болида гардонам. ташаккури зиёд бо иҷозати шумо. сари китфи баландат такягоҳи сар надорам бешарори чашми шухат дар само ахтар надорам бо ту ман ганҷи надорам гарчи симу зар надорам дар ҳама олам барам нест то туро дар бар надорам дар ҳама олам барам нест надорам ҳей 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 дар тани худ сар надорам ҳей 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 то туро дар бар надорам сӯзаму худро фурӯзам бахти хокистар надорам дар ҳама олам барам нест то туро дар бар надорам сӯзаму худро фурӯзам бахти хокистар надорам дар ҳама олам барам нест то туро дар бар надорам дар ҳама олам барам нест надорам ҳей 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 дар тани худ сар надорам ҳей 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 то туро дар бар надорам تشکر زیاد مالوینا احسن. خب کدام زبان‌ها رو می‌دونید؟ ман забони русиро дар сатҳи олӣ, забони англисиро дар сатҳи миёна ва ҳоло бошад забони чиниро дар вақти холигӣ меомӯзам. مرحمت.
سخن با شما در سطح میانه زبان انگلیسی رو. Да. О, бale. Yes. Yes. Okay. Tell me something about yourself. About In a few myself. words. Yes. My name is Yasavul Zoda Malvina. I study at Republican Medical College, and at second years. Keep going on. What? What's Enough? what is your hobby? My hobby is dancing, drawing, singing song. Okay. Have you been to any other countries? No, Never. never. What's your dream country? My dream country is China. China. Yes. That's good. Thank you so much. Thank you so much. تشکر برای اشتراک تشکر زیاد. Итак, встречаем следующую нашу участницу. ассалому алейкум ҳозирони гиромӣ ва аъзои ҳакамон. Ман Давлатова Сумайя рассом ва олоишгари чорабиниҳо мебошам ва беш аз 5 сол аст ки ба ин ҳунари зебо машғулам. Эҷодкорӣ барои ман танҳо касб нест, он роҳи офаридани зебоӣ ва бахшидани эҳсосоти хуш ба одамон мебошад. имрӯз бо ифтихор шуморо даъват менамоям ки намунаи корҳои маро дар экран тамошо намоед. Ташаккур. تشکر سمیه خوب کدام زبان ها رو میدانید؟ забони русӣ ва англисӣ. آزاد؟ معاشرت؟ Нақс. سطح زبان انگلیستان در گفتگو است. ҳа. که کمتر خودتون رو معرفی کنید. درباره چیزی دوست می‌دارید گپ زنید. فقط نام و فامیل نه. یگان چیز کمتر اضافه کنید. مرحبا. How I showed, I really like my job. I love the core events and some weddings, and I studied in a technological university in Tajikistan, and I studied English 5 years ago, and I didn't practice my English a lot of time. That's why I forgot some words, and I want to practice my English more and improve it. But now it's like this. Working as a designer Yes. and working on the decor, you'll have to keep up your English. Yeah. You better practice all the time. Wish you best of luck. Thank you. Thank you. تشکر برای اشتراک و اینک اشتراکچی نوبتیمان با تبسمی زیبا قرصک های شما. Ассалому алейкум. Номи ман Ашурмамадова Нозукмо. Ман ба варзиш шавқ дорам. Панҷкарата қаҳрамони Осиё ҳастам. Мехоҳам ба шумо истеъдоди худро нишон диҳам.
نازکمو یک لحظه ما سطح زباندانی شما فهمیم بعدا با مشق گذارید. خب خب مرامت بهروز سطح زباندانیتون انگلیسی یا روسی در سطح گفتگو است یا نه؟ روسی زبان انگلیسی؟ نه. تشکر. سلام باشید. First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh. Second thing, second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sail, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my sea. Oh, I was broken from a young age, taking my soak into the masses, writing my poems for the few that look at me, took to me, shook at me, feeling me, singing from heartache, from the pain, taking my message from the veins, speaking my lesson from the brain, seeing the beauty through the. Hey, you make me a believer. نازکمو تشکر. تشکر. تشکر زیاد. تشکر برای اشتراکتون. و اینک اشتراکچی نوبتی رو پیش باز گیرید. ассалому алейкум. Ман Муродова Мастура 19 сола ҳастам. Дар муассисаи давлатии коллеҷи тиббии ҷумҳуриявӣ таҳсил намуда дар курси 4 мехонам. ихтисосам фарматсевт мебошад. Инчунин иловатан курси косметолог эстетистро омӯхта тамом кардам ва дар самти моделӣ фаъолият мекунам. امروز میخواهم یکی از استعدادهای خود رقصیدنی رقصی خوجندی را به شما پیشکش نمایم. کدام زبانها رو میدونید؟ تاجیکی، روسی. زبان انگلیسی نمیدونید؟ نه اونقدر. آموختن هم آغاز نکردید؟ در مایدکی هم میخوندم. آغاز کنید. ضرور است. تشکر. خب مرامت. مستوره یک سوال داشتم. شما فعالیت مدلی خود را از کجا آغاز کردید؟ مود مدلز در کاستینگ بود و من در آن کاستینگ اشتراک کرده بودم. در آینده دوام دادنی هستید این ساحه رو؟ بله. خوب، تشکر. صدای پاهای تو، نوای شیوای تو، همان تمنای تو نشسته در جانم. صدای پاهای تو، نوای شیوای تو، همان تمنای تو نشسته در جانم. صدای پاهای تو، نوای شیوای تو، همان تمنای تو نشسته در جانم. صدای پاهای تو، نوای شیوای تو، همان تمنای تو نشسته در جانم.
ایستاده سلامی شیرینی تو کلامی رنگینی تو خیالی دیرینی تو نشسته در جانم سلامی شیرینی تو کلامی رنگینی تو خیالی دیرینی تو نشسته در جانم سلامی شیرینی تو کلامی رنگینی تو خیالی دیرینی تو نشسته در جانم سلامی شیرینی تو کلامی رنگینی تو خیالی دیرینی تو نشسته در جانم. مستورة تشکر برای اشتراک. احسن. رحمت. و اینک اشتراکچی نوبتی رو پذیرا باشید. ассалому алайкум ҳайати ҳакамон ва ҳузурони гиромӣ. ман нимонова дилноза аз шаҳри бохтар ба назди шумо омадам. имрӯз ман дар саҳнаи мис душанбе ба ифтихори бузург бо ҳунаре ки аз насл ба насл дар оилаи ман боқӣ мондааст омадаам. ҳунари ман духтани куртаҳои миллӣ аврупоӣ, чакани дӯзӣ, зардӯзӣ, тоқи дӯзӣ ва ғайра мебошад. ман имрӯз омадам то нишон диҳам ки духтари тоҷик на танҳо бо зебогӣ балки бо ҳунару фарҳанги худ метавонад миллатамонро дар тамоми дунё муаррифӣ созад. агар иҷозат бошад порчае аз навори кори худро нишон диҳем. ташаккури зиёд. донистани забонатон чӣ хел? забони тоҷикӣ, забони русӣ. дар тоҷикӣ, русӣ. тоҷикӣ ҳамеҳисоб, русӣ. англисӣ чӣ? аз худ карда истодам. Руси на русском тогда что-нибудь можете? Бале. Здравствуйте, я Нимонова Дилноза. Учусь во втором курсе. Я также шью и работаю. Я с детства люблю шить, и мое детство всегда с шитьем связано. Спасибо. خوش آمده. جان سپاس و اینک اشتراکچی نوبتی را استقبال میگیریم. مرحمت. ассалому алейкум ҳакамон ва меҳмонони гиромӣ. ман давлатова фарзона ҳастам, 22 солам. истеъдоди ман рақс мебошад. имрӯз мехостам бо иҷозати шумо рақси доғистониро иҷро кунам. сатҳи забондониятон чӣ гуна аст? фақат бо забони русӣ ҳарф зада метавонед. забони англисӣ? не. хитоӣ? не. ташаккур. саломат бошед.
ასნაფოთი ჩამოქონდა ალვისხის ჩამონათალი ადექნაფო ტომი ამბე საკვალი შემონათვალი ანანანინინაო თანინანინანინაო ანანანინინაო თანინანინანინაო გოგოგო კისკისა ქეჩამოდი წყლისა წყალი მასვი გოგითა გამაწყები გოცნითა ანანანინინაო თანინანინანინაო თანინანინინაო თანინანინანინაო ასნაფოთი ჩამოქონდა ალვისხის ჩამონათალი გადეკარო დამი ამბე საყვარლის შემონათვალი თარანანინანინანო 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 გოგოგო კისკისა აქ ჩამოდი წყლისა წყალი მასვი გოგითა გამომხევი გოცნითა თარანანინანინაო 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 фарзона ба шумо як савол доштам ин мусиқӣ ки шумо интихоб кардед мусиқии гурҷӣ аст чаро шумо гуфтед ки рақси доғистонӣ аст ин мусиқиро бо доғистонӣ гуфтааст ба ман рақс кардам ба забони гурҷӣ мехонанд дар ин мусиқӣ ин ранги минусовка ҳисоб мехӯрад ка хуб ташаккури зиёд ба шумо ташаккури зиёд мегӯем барои чунин рақси зебоятон ва инак иштирокчӣ навбатиро пешвоз мегирем ассалому алайкум аъзоёни ҳакамон ва бинандагони гиромӣ ман зиёева моҳшула духтари шаҳри орзуҳо шаҳри зебои душанбе мебошам бо дили пур аз умед ва орзу имрӯз ба ин саҳна қадам гузоштаам боварӣ дорам ки ҳар як орзу бо заҳмат ба воқеият табдил меёбад ман ба ғайр аз ҳунари суханварӣ ва боз ҳунари пазандагӣ ҳунари рақс низ дорам ва имрӯз рақси ҳиндиро пешкаши шумо менамоям умедворам ки рақси ман ва баромади ман ба шумо писанд омада сазовори баҳои баланд мегардад моҳшулла ташаккур офарин аҳсан либосатон бисёр зебо сатҳи забондониятон чӣ гуна аст ассалому алайкум муаллимаҷон сатҳи забондонии ман забони русиро дар сатҳи олӣ забони тоҷикӣ яъне забони модарии худро низ дар сатҳи олӣ медонам забони англисиро бошад дар сатҳи муоширатӣ муаррифӣ кунед бо ин ду забон Hello, my name is Mohshula Zioeva. My surname is Mirzoyevna. I'm 21 years old. And I think I'm a very kind person because I love animals, I love persons, I help them. And always I adopt animals who live in a Thank you so much. So you're gonna dance an Indian dance, right? Yes. Indian. Do you speak Hindi? No. Okay. I don't speak Indian. Do you watch Indian movies? Yes, I love Indian Who movies. is your favorite actor? Shah Rukh Khan. What about actress? Actress? Aishwarya Rai? Yes, Aishwarya. Priyanka Chopra. Priyanka Chopra. Priyanka Chopra. I know much better than you. Okay. What? Go on, please. Thank you. Thank you very much. моҳшула як лаҳза ба шумо як савол дорам ин гесуи зебои дароз
از شما است یا که بله بله معلمه جان، من باز در آزمون چکمه گسونی اشتراک کرده سزاواری جای سیوم گشته بودم. بسیار زیبا، آفرین. رحمت خدا. चोरी नहीं की है तेरे संग यारा, चोरा चोरी नहीं की है। चैन ले लिया मैंने बेकरार करके, बेकरार करके, बेकरार करके दिल लगा लिया मैंने तुमसे प्यार करके, तुमसे प्यार करके, तुमसे प्यार करके। Мошулла, ташаккур барои иштирок. Хуш омадед. Новая звезда индийского кино. Браво! А мы продолжаем. Встречаем следующую нашу участницу. ассалому алайкум аъзои ҳакамон ва ҳозирини гиромӣ. ман солиева шаҳло, донишҷӯи коллеҷи тиббии ҷумҳуриявӣ. истеъдоди ман дузандагӣ духтани куртаҳои миллист. баъзеҳо фикр мекунанд ки дузандагӣ ин кори осон аст, аммо не. дузандагӣ ба худ хеле диққати калон ва заҳмати зиёдро талаб мекунад. ман мехоҳам ки навори видеое ки барои шумо сохтам, тариқи навори видеое ба шумо пешкаш намоям.
шаҳло ташаккур. Сатҳи забондониятон забони дар кадом ҳолат қарор дорад? забони русиро медонам, аммо забони англисиро не. Умуман намедонед? кӯшиш мекунам ки омӯзам. Ташаккур. Савол доред ҳаят Якамон? Нест савол? Ташаккур барои иштирок. ташаккури зиёд ба Шаҳло Бону барои дастони моҳир ҳунари зебои чеварӣ. Инак иштирокчи навбатиро истиқбол мегирем. Марҳамат. Ассалому алейкум. Ман Ширинова Шарбону, 19 сола, аз шаҳри Душанбе дар донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон таҳсил мекунам. Ман ба омӯзиши забонҳо шавқи зиёд дорам. ҳамчун имрӯз ман мехоҳам яке аз истеъдодҳои худро нишон диҳам. Бо се забон ғазали рӯдакиро қироат мекунам. дило то кай ҳаме ҷӯи манеро, чӣ дорӣ дӯст ҳарза душманеро, чаро ҷӯи вафо аз бевафое, чӣ кӯбӣ беҳуда сард оҳанеро, аё савсан ба ногӯше ки дорӣ, ба рашки хештан ҳар савсанеро, яке зин бар зане нороҳбар шав, ки бар оташ нишонии барзанеро. Доколе жить ты будешь, сердце, своей любовью и собой? Зачем холодное железо ковать упорной рукой? Зерно мое подобно сердце, а ты в любви горе подобно. Зачем одно зерно громадное перетираешь ты горой? A heart of mine, how long will you roam, seeking me through sorrow far from home? Why chase loyalty from those untrue? Why strike cold iron in vain pursue? Oh, you who tugs a jasmine by your ear, every flower invites you far and near. One flower blooms with sorrow's gentle grace, like one who quills in fire with another place. Do you have enough practice every day? Do you speak English? Mostly in university, we have only one day English lesson. Therefore, I don't have so much practice lessons in my daily life. But I think that my level English is between upper intermediate and advanced. I love your English. It's beautiful. Thank you. Thank you. Teşekkür. Ahmet. ташаккури зиёд мегӯем ба шаҳрбонуи нозанин ва инак иштирокчии навбатиро пешвоз мегирем. салом аъзои ҳакамон, салом меҳмонони азиз ва дӯстони гиромӣ. ман зоирова марҳабо ҳастам. 20 сол дорам, донишҷӯи донишгоҳи славянӣ ҳастам. истеъдоди ман рақси афғонӣ аст. барои ман ин на танҳо як ҳунар аст, балки ифода намудани эҳсосот, фарҳанг ва таҳрих аст. бо иҷозати шумо. در باغ خرامی آن ماه نو رسیده آن
تمنا آنگاه من از خفایش با احتیاط کردن آهسته صدایش برگشت جانب من دیدم رخ چماهش چادر برای فگندن با دست پر حنایش رنجید از حیا گفت آن از حیا رمیده آن از حیا رمیده رنجید از حیا گفت آن از حیا رمیده آن از حیا رمیده در آب کرامی آن ماه نو رسیده آن ماه نو رسیده من کشال میرم گلها را چیده چیده گلها را چیده چیده مرحبا از سطح زبان انگلیسی شما من خیلی خبردار هستم تشکر زیاد اگر اگه سوالای الهی باشد مرحبا Good evening. زبان انگلیسیش بسیار خوب است. Okay, tell me something about yourself please. Not your name but something else, something special about you. Something special? I'm so tired now. It's okay. Take your time. Take your time. مرحبا تشکر همین استادی همین رقصتون کی است؟ بهترین با انسان صحنه گذارنده شرافت رشیدونا. خوب تشکر برای اشتراک تشکر زیاد. در صحنه اشتراکچی نوبتیمان ассалому алейкум, дуруди бепоён, ҳайати гиромӣ ва меҳмонони олиқадр. Ман Яқубова Марҷона 22 сол дорам. Дар шаҳри Душанбе зиндагӣ мекунам. Ва ман мехоҳам имрӯз ба шумо маҳорати сурудхонии худро нишон диҳам. Умедворам ки аз овози ман шумо баҳра мебаред ва суруд хондан ин завқи кӯдакии ман аст. Ман аз кӯдакӣ мехостам ки ё ҳофиз ё сурудхон ё овозхон бошам. Ва ман профессионали ин кор нестам, лекин умедворам ки ба шумо писанд меояд. ҳар субҳи дурахшон гул ҷилва намояд, рухсори нигорам شادی بیفزاید گلهای دوشنبه آسایش جانم گلهای دوشنبه آرایش جانم گلهای دوشنبه آسایش جانم گلهای دوشنبه آرایش جانم هر گوشه گلستان راحت گهی یادم هر خانه فروزان بر دیده ای عالم گلهای دوشنبه آسایش جانم گلهای دوشنبه آرایش جانم گلهای دوشنبه آسایش جانم گلهای دوشنبه آرایش جانم بر سوی منور بر دیده سرایم بر سوی محبت نومیدی درایم گلهای دوشنبه آسایش جانم گلهای
دوشنبه آرایشی جانم گلهای دوشنبه آسایشی جانم گلهای دوشنبه آرایشی جانم گلهای دوشنبه آرایشی جانم. کمتر در هیجان بودم. برای چی سرود رو انتخاب کردید؟ راستی گپ من از کودکی سرود خواندن رو دوست می داشتم و بسیار سرودها را می دانستم، لیکن در اینجا در هیجان بودم، از یادم میبرد کم کم و می خواستم این مهارت خود را نشان دهم، چون که سرود خواندن، آواز خواندن از کودکی به من پسند است. درست است. من متخصص نیستم در ساحه موسیقی، لیکن برای خواندن سرود قوه حافظه موسیقی بلند ضرور و هر کسی رو درو نیست. بله. بله. خب با شما کی توصیه داد که همین سرود رو خوانید؟ من خودم این رو انتخاب کردم. بله. کدام زبان ها رو میدونید؟ زبان روسی. فقط روسی. بله. زبانی دیگر زبان ها هم آموختنی هستم، لیکن در مورد زمان. تشکر برای اشتراک. ташаккури зиёд ба Марҷона ва инак истиқбол мегирем иштирокчии навбатиро. ассалому алайкум. Мирзоева Нозанин ҳастам, корманди кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон. ҷавони хушбахти зодаи замони соҳиби истиқлоли кишвари азизамон Тоҷикистон мебошам. дар бисёр озмунҳои сатҳи ноҳиявӣ шаҳри ҷумҳуриявӣ фаъолона иштирок варзида сазовори ҷойҳои намоён гаштам. Секарата гирандаи стипендияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, муассисаи таълимиро бо аттестати аъло ва медали тилло хатм намудам. курси омӯзишии пайравони пешвои миллатро хатм намудам ва дигар курсҳои омӯзишӣ аз қабили ороиши мӯи сар ва рӯй низ ҳамчун визажист ва колорист тамом карда дар ин самт низ кор ва фаъолият доштам. истеъдоди ман эҷодкорӣ, ровигӣ ва овозхонӣ низ мебошад ки имрӯз мехоҳам ба шумо аз эҷодиёти худам каме ҳам бошад қироат намоям. баҳорон гулу себарга хандон аст, чаман пур андалебон аст, зи ҳар як мухчаи шохе бурун ояд гули моҳе. ту ҳам эй дилбари ҷонӣ, зи ишқ дар дил асар дорӣ. биёву гӯш кун рӯзе, чунин савти ҷигарсӯзе, ки булбул аз ҷигар созад, ба пои он гул андозад. تمام؟ تشکر نازنین. эҷодиётам бисёр ҳастанд, агар ки хоҳед боз пешкаш намоям. яктаи дигар хонед канӣ. яктаи дигар дар васфи пешво мебошад ки онро дар назди ҷаноби олӣ бар 4 мисра хонед. марҳабо эй ҳомии мо, пешвои миллатам. марҳабо эй сарвари мо, тоҷу тахти миллатам. хайрамақдам бар кӯҳистони бадахшон марҳабо, чун насими файзбахш бар мулки рӯшон марҳабо. меҳри истиқбол дилҳоро мунаввар мекунад, гармии дидоратон касро мусаххар мекунад. лутфу эҳсони шумо бинмуда моро сарбаланд, дӯстии мо тоҷикон чун ширу шакар мекунад. иро дар назди ҷаноби олӣ ки сафари корӣ ба вилояти мухтари кӯҳистони бадахшон доштанд қироат карда будам аз эҷодиёти худам. аҳсан, офарин.
یکی بالای دیالکتتون باید کار کنید چون که خواندن شعر قرائت شعر بسیار سست است از شما کارمند کمیته کار با جوانان خوب است لیکن به هر حال باید کار کنید اگر خواهید که آینده این رسالت رو ادامه دهید باید حتما نزد متخصص تجربه گیرید کدام زبان ها رو میدونید؟ زبان های روسی، انگلیسی و عربی رو باشد عین حال آموخته استادم. سطح زبان انگلیسیتان چگونه است؟ نه از معاشرت کردن میتوانم. Okay, let's speak English. My name is Nozanin. My surname is Mirzoeva. I study in Academy the Public Administration of the Republic of Tajikistan, and I work in Committee of Youth and Sports under the government, the Republic of Tajikistan. My hobby is writing poems and singing. How long have you been writing poems? 5 years. For 5 years. How many poems have you written so far? How many? 25, 26. Good job. Thank you. Thank you. تشکر نازنین برای اشتراک. تشکر. Ну что ж, дорогой мой соведущий Бахтоварджон, тот самый волнительный момент. Перед тем, как озвучить имена победительниц, прошедших в полуфинал, хочу сказать, чье имя мы не озвучим. Милые девушки, не расстраивайтесь. Вы такие красивые и талантливые. У вас все впереди, и у вас все получится. албатта лаҳзаи хеле ҳассос аст барои гулдухтарон сарнавиштсоз ва мо ин лаҳза эълон мекунем ва рӯи ин саҳна даъват мекунем. Члены жюри приняли свое решение, и нам, ведущим, осталось огласить имена всех девушек, которые прошли в следующий тур. Поехали. Первая участница, которая прошла в полуфинал, Аяз Диана Тахировна. Муминова Оиша. Ваши бурные аплодисменты. Харсакҳои шумо. Поздравляем! Следующая участница, которая прошла в полуфинал, Зукирова Сайора. муборак бошад. Харсак мезанем дӯстони азиз. کسانی خرسک نمیزنند بخیلی دارند خرسک و بلند شود. ҳамзамон Шарипова Муслима. از پسی صحنه صدای خوشحالی میبرد. تبریک.
Хайрулоева Джамиля. Марьям. Хабибова Судоба. Назарова Шахноза. Раджабова Сумая. Ох, какие счастливые лица. Масумбекова Томирис. София Николаенко. Томирис Хуршедзода. Следующая победительница Ибодова Самира. Хамзамон Назарова Джамиля. Хосимзода Мадина. Кучкалиева Махваш. Зугурова Амина. Лутфулоева Сумбул. Хусенова Азиза. Хусенова Азиза. Лутфулоева Сумбул. Subhiya Tohirzoda. Хаюмова Фархунда.
Азиза Азиззода муборак бошад. Джумаева Шахноза. Г'оибова Мавзуна Асламова Фариштамо. Давлатзода Малоҳат Рахмонова Сафина. Салимова Шукрона Сайфудинова Ганджина. Иброҳимова Гулафзо Шарапова Сафина. Абдуҳамидзода Нушин Мамаднабиева Фазилат. Ҳамроева Таҳмина Амирхонова Мавзуна. Гадоева Сумайя Каримова Рамзия. Назирова Малика Сангзода Нигина. Ходжаева Динора
Ходирова Жасмина. Ясавулзода Мальвина. Сумая Давлятова. Ашур Мамадова Нозукмо. Муродова Мастура. Зиёева Моҳшула. Ширинова Шахрбону. Зоирова Марҳабо. Якубова Марджона. Мирзоева Нозанин. қарсак мезанем дӯстони азиз ба ифтихори гулдухтарони ғолиб. Муборак бошад. Они же победительницы, они прошли в полуфинал. Вот они, наши красавицы. Мисс Душанбе 2026. ташаккури зиёд. марамат боз гулдухтарони зеборо ба қафои саҳна мебарем ва лаҳзаҳои хубу хотирмон гуландом дар пеш аст. Мы вас еще раз поздравляем, наши красавицы Таджикистана, наши милые, очаровательные, обворожительные, сногсшибательные, высокие, красноречивые, нежные, милые, хрупкие, наши золотые. воқеан гуландом нафароне ки ғолиб гардиданд тавонистанд бо маҳорат бо истеъдод бо ҳунари сарояндагӣ забондонӣ ба ин зинаи муваффақият ва музаффарият ноил бигарданд. инҷо аз ҷониби ҳукумати шаҳри душанбе сипосномаҳо ва тӯҳфаҳои хотирмони молӣ барои гулдухтарон эҳдо мегардад. Рақамро мебинед ба фикрам. Ё гуландон бо он садои зебоят С пустыми руками элон мы их мекунем. не отпустим. 5000 сомони каждой девушке, которые не прошли полуфинал. Вот они, наши прекрасные члены жюри. Те, которые сегодня голосовали за наших участниц. Им не будете аплодировать, да? барои саҳми арзанда гузоштан дар баланд бардоштани мақоми занон дар ҷомеа бо сипоснома эҳдо мегардад.
мас'улияти баландро бар дӯш доштанд, як қарсаки баланд мезанем. Зинда бошед. Саломат бошед. Огромное вам спасибо за ваш труд, усилия и ваше присутствие. Еще раз бурно-бурно давайте поаплодируем. Очень скоро на небосклоне Душанбе зажжется новая звезда – Мисс Душанбе. Мы поздравляем каждую нашу участницу с этой победой. Еще раз выражаем благодарность мэру города Душанбе Рустаме Эмомали за его неоценимую поддержку в организации этого достойного конкурса «Мисс Душанбе 2026». Благодаря ему это событие стало по-настоящему ярким и незабываемым. Независимость – это не только свобода от кого-то, но и ответственность за то, кем мы являемся. А мы таджики, и этим гордимся. Поэтому мы всегда впереди. Таджикистан, Бапеш!